истиқлоли комил ва рушди ҳар як давлат пеш аз ҳама ба таъмини вазъи мӯътадили сиёсӣ ва амнияти иҷтимоии ҷомеа иртибот дорад. дар ростои ин амр истиқлолу ваҳдати ҳамон ҷомеа пойдор хоҳад буд ки сохторҳои қудратии он нуфузи бештареро ба худ ихтисос дода, иҷрои вазифаҳои босалоҳият аз ҷониби ҳар корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дуруст ба роҳ монда шавад. таърих фаромӯш нахоҳад кард ки тоҷикистон дар шароити басо мушкил истиқлоли худро ба даст оварда, дар ибтидо ба вазъи ногувори сиёсӣ рӯбарӯ омад. хушбахтона ба туфайли сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат президенти кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пеши роҳи ҷанги шаҳрвандӣ гирифта ва миллати кӯҳанбунёду фарҳангофари тоҷик ба зиндагии шоиста баргашт ва корҳои ободонию бунёдкориро пешаи худ қарор дод. бо шарофати истиқлоли давлатӣ, ташаббусҳои созанда ва бунёдкоронаи пешвои миллат рӯз то рӯз кишвари мо пешрафту рушд намуда ба дастовардҳои бузургтарин ноил гардида истодааст. ободкорию бунёдкорӣ, сохтмони иншоотҳои замонавӣ, роҳу нақбҳо ва нерӯгоҳҳои бузурги барқӣ обӣ дар меҳвари сиёсати пешгирифтаи сарвари давлат қарор дошта, дар ин замина корҳои сохтмонӣ бомаром идома доранд. имрӯз тоҷикистон дар радифи дигар давлатҳо дар баробари кишварҳои мутараққии ҷаҳон қадам зада, дар ҳалли проблемаву масъалаҳои глобалӣ ки сокинони сайёра ба он рӯбарӯ гардиданд, саҳми арзанда мегузорад. ташаббус ва пешниҳодҳои созандаи роҳбари давлат дар созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ борҳо қабул гардида, сармашқи кори намояндагони созмонҳои байналмилалӣ гардидааст. воқеан дар ҷумҳурии тоҷикистон беш аз пеш дар ҳама бахшҳои ҷомеа навгонию бунёдкорӣ ва рушди соҳаҳо ба назар расида, бунёди биноҳои баландошиёна, боғу гулгаштҳои фароғатӣ ва роҳу шоҳроҳҳои замонавӣ ба зебогии кишвар ҳусни дигар зам намуда истодаанд. истиқлоли тоҷикистон дар таърихи милисияи тоҷик низ саҳифаҳои наверо кушод. дар муддати на чандон тӯлонӣ мақомоти корҳои дохилӣ ба як ниҳоди боэътимоду кафили амнияти дохилии кишвар ва фаъолтарин сохтори қудратии давлат мубаддал гашт. бо дастгирӣ ва ғамхории бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, вазорати корҳои дохилӣ дорои базаи мустаҳками кадрӣ, таҷҳизоту воситаҳои муосири техникӣ, бинову иншоотҳои замонавӣ ва кормандони аз лиҳози донишу малакаи касбӣ пешрафта гардид. кормандони ин ниҳод дар муқоиматҳои шадиди ҷанги шаҳрвандӣ ва муборизаҳои пайдарпай ба муқобили гурӯҳҳои мусаллаҳи ҷиноятпеша, террористон, қочоқчиёни маводи мухаддир ва силоҳ обу тоб ёфта, таҷрибаи баланди касбӣ пайдо карданд. дастгириву ғамхориҳои пайвастаи сарвари давлат ҷиҳати беҳтар намудани шароити хизматрасонӣ ва дастгирии моддию маънавии ҳайати шахсӣ ҳар як фарди бонангу номус ва содиқ ба ин ватанро водор месозад ки дар иҷрои вазифаҳои хизматии хеш боз ҳам ҷиддитару бомасъулият рафтору муносибат намоянд. бо дастгирӣ ва ғамхории ҷаноби олӣ дар замони истиқлолияти давлатӣ дар мақомоти корҳои дохилӣ бинову иншооти замонавӣ муҷаҳҳаз бо техникаву таҷҳизоти муосир сохта ба истифода дода шуданд ки имрӯз ҳайати шахсӣ аз онҳо самаранок истифода мебаранд. дар даврони соҳибистиқлолӣ 1656 бинову иншооти вазорати корҳои дохилӣ, минтақаҳои маъмурӣ ва нуқтаҳои такягоҳи милисия ба маблағи зиёда аз 500 миллион сомонӣ бунёду таъмир гардиданд. бояд тазаккур дод ки танҳо дар давоми 8 соли охир дар миқёси ҷумҳурӣ 200 адад иншоотҳои хурду калони маъмурию хизматии мақомоти корҳои дохилӣ сохта ба истифода дода шудааст. оғоз аз даврони истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 51 маротиба дар ифтитоҳи иншооти гуногун ва чорабиниҳои мақомоти корҳои дохилӣ иштирок намуда, бо кормандони милисия вохӯриҳо анҷом доданд. дар монгоҳи вазорати корҳои дохилӣ соли 2012 бо ташрифи сарвари давлат мавриди истифода қарор дода шуд. бинои дармонгоҳ бо тарҳи замонавӣ бунёд гардида бо таҷҳизотҳои муосири тиббӣ муҷаҳҳаз мебошад ва барои табобат ва барқарор кардани вазъи саломатии собиқадорон ва кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ва оилаҳои онҳо хизмат менамояд. мавриди зикр аст ки солҳои дароз раёсати тиббӣ ва шуъбаҳои он дар биноҳои дигар вазорату корхонаҳо ба таври иҷоранишин фаъолияти худро пеш мебурд, аммо ҳоло бинои раёсати мазкур дорои ҳудуди алоҳида бо беҳтарин таҷҳизоту дастгоҳҳои пешрафтаи замонавӣ таъмин буда, дар замони соҳибистиқлолии кишвар бо дастгириҳо ва маблағгузориҳои ҳукумати ҷумҳурӣ бунёд гардидааст. бинои шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳӣ низ дар партави сиёсати созанда ва бунёдкоронаи роҳбари давлат бунёд гардида, соли 2012 мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. бинои мазкур бо таҷҳизотҳои зарурӣ таъмин буда, барои кормандон шароити хуби хизматбарӣ муҳайё карда шудааст.
соли 2013 вазорати корҳои дохилӣ ба дастоварди беназир дар самти таъмини бехатарӣ ҳаракат дар роҳ ва тартиботи бехатарии ҷамъиятӣ дастёб гардид ки ин ба истифода додани маркази низоми худкори идоракунӣ дар соҳаи нақлиёт шаҳри бехатар аз ҷониби пешвои муаззами миллат мебошад. ба фаъолият шурӯъ намудани ин марказ ва дар хиёбону кӯчаҳои пойтахт насби дастгоҳҳои мушоҳидавии наворбардорӣ дар пешгирии садамаҳои роҳу нақлиёт ва таъмини тартиботи ҷамъиятӣ нақши созгор гузошт. илова бар ин бо оғоз шудани ин марказ садама, қоидавайронкунӣ ва дигар амалҳои вобаста ба роҳу нақлиёт дар ҳудуди шаҳри Душанбе нисбат ба солҳои гузашта кам гардида, тарзи ба роҳ мондани чунин як фаъолияти муосири технологӣ бо пешгирӣ ва кам кардани ҷиноятҳои коррупсионӣ низ мусоидат кард. дар муддати фаъолияти на чандон зиёди худ маркази низоми худкори идоракунӣ дар соҳаи нақлиёт шаҳри бехатар собит намуд ки дар ҷомеа фаъолият намудани чунин марказ на танҳо барои танзим даровардани ҳаракати воситаҳои нақлиёт, балки барои пешгирию ошкор намудани кирдорҳои ба ҷомеа хавфнок ва дигар қоидавайронкуниҳо саҳми назаррас дорад. таъсиси ин марказ тавонист ба болоравии маърифати ҳуқуқӣ ва ба ҷаҳонбинии ронандагону пиёдагардон ва сокинони пойтахт таъсири мусбӣ расонад. дар соли 2013 маҷмӯаи варзишии вазорати корҳои дохилӣ пурра таъмин ва азнавсозӣ гардида, барои кормандон варзишгарони вазорати корҳои дохилӣ шароитҳои мусоиди тамрини бадан муҳайё карда шуд. сарвари давлат бо ташрифи хеш ба вазорати корҳои дохилӣ ҳавзи шиноварии шӯрои ҷумҳуриявии динамои вазорати корҳои дохилиро ба истифода доданд. дар ҳавзи шиноварӣ мусобиқаҳои варзишӣ сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ташкил ва гузаронида мешавад ки дар онҳо кормандони мақомоти корҳои дохилӣ фаъолона ширкат меварзанд. на танҳо дар шӯрои ҷумҳуриявии динамои вазорати корҳои дохилӣ, балки дар ҳамаи раёсатҳои вазорати корҳои дохилӣ, вилояту шаҳру ноҳияҳо ва қисмҳои низомии зертобеи вазорати корҳои дохилӣ толорҳои варзишӣ сохта ва мавриди истифода қарор дода шуданд ки ин далели ба варзиш майлу рағбати зиёд доштани кормандони милитсия мебошад. дар соли 2013 ҳамчунин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ифтитоҳи бинои нави дастаи таъиноти махсуси милитсия дар шаҳри Душанбе иштирок намуданд. кормандони дастаи таъиноти махсуси милитсия яке аз пешоҳанги мубориза бар зидди гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ ва муташаккили ҷинояткор ба ҳисоб рафта, дар лаҳзаҳои тақдирсоз барои ҳимояи давлату миллат, ҳифзи дастовардҳои даврони истиқлолият ва якпорчагии Тоҷикистон талош намуданд. кормандони ин ниҳод ба таври шабонарӯзӣ ба хизмат баҳри пешгирии ҳама гуна амалу кирдорҳои хилофи қонун, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ сафарбар карда мешаванд. зимни сафари кории сарвари давлат ба минтақаи Рашт дар соли 2013 як қатор иншооти вазорати корҳои дохилӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. бинои нави раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар минтақа ва ноҳияи Рашт бо иштироки президенти мамлакат бо истифода дода шуд. дар ин бино барои ҳайати шахсӣ шароити мусоиди фаъолият фароҳам оварда шуда, тамоми утоқҳои корӣ бо таҷҳизотҳои зарурӣ таъмин карда шудааст. бинои раёсат дорои маҷлисгоҳ барои 60 ҷойи нишаст ва 65 утоқи корӣ мебошад. пешвои миллат баъди шиносоӣ бо шароиту имконоти хизматбарӣ ба кормандони милитсия дастур доданд ки дар ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, пешгирии амалҳои номатлуб маҳорати хуби касбӣ нишон дода, ҳангоми иҷрои вазифаҳои хизматӣ рафтори намунавӣ дошта бошанд. ҳамзамон бо иштироки сарвари давлат дар ҷамоати деҳоти ҳоити ноҳияи Рашт, шӯъбачаи минтақавии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи мазкур мавриди истифода қарор гирифт. бинои мазкур аз ду ошона иборат буда, дар он шароити хуби хизматбарӣ муҳайё карда шудааст. пешвои миллат зимни боздид иброз доштанд ки бинои мазкур дар ҷои хушбоду ҳаво ҷойгир буда, табиати ин мавзеъ ба кас рӯҳу илҳоми тоза мебахшад. бинои нави шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Сангор низ бо иштироки президенти мамлакат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шуд. бинои мазкур аз ду ошона ва таххона иборат буда, барои фаъолияти ҳайати шахсӣ шароити хуби хизматбарӣ фароҳам оварда шудааст. ба сарвари давлат иттилоъ доданд ки дар рафти сохтумони иншооти мазкур сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб карда шуданд. бинои нав дорои 30 утоқи корӣ ва як маҷлисгоҳ буда, бо тарҳи муосири санъати меъморӣ бунёд ёфтааст. дар идомаи сафари корӣ ба минтақаи Рашт, пешвои миллат дар ифтитоҳи бинои наву замонавии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Тоҷикобод бевосита иштирок намуда, ба фаъолияти бинои мазкур расман оғоз бахшиданд. иншооти мазкур бо маблағи 3 миллион сомонӣ сохта шуда, дорои 46 утоқи корӣ мебошад. ҳамаи утоқҳои корӣ бо техникаҳои соҳавӣ муҷаҳҳаз гардида, шароити корӣ дар сатҳи зарурӣ муҳайё карда шудааст. бинои маъмурӣ ҳамчунин дорои толори маҷлисӣ, ошхона, утоқҳои соҳавӣ ва дигар иншоот ёрирасон мебошад.
сохтмони беморхонаи қисми минтақавии вазорати корҳои дохилӣ дар гурӯҳи ноҳияҳои Кӯлоб низ соли 2013 ба итмом расида мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. соли 2014 иншооти қисми ҳарбии 3502 раёсати қушунҳои дохилӣ вазорати корҳои дохилӣ пурра таъмиру азнавсозӣ гардида бо иштироки сарвари давлат ифтитоҳ гардид. аз ҷумла синфхона барои сарбозон, маркази гармидиҳӣ, ошхона, хобгоҳ ва ҳамом, сартарошхона, бунгоҳи тиббӣ, хобгоҳи оилавии афсарони ин қисм, нуқтаи гузарномавии нозирони қисми ҳарбии мазкур аз таъмири капиталӣ бароварда шуд. бо дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат рӯзторӯз шароити кору фаъолияти кормандони милитсия дар иншоотҳои марбут ба вазорати корҳои дохилӣ ва вазъи иҷтимоии кормандони милитсия ба сатҳи хеле хуб расида истодааст. дар заминаи сиёсати созанда ва инсондӯстонаи сарвари давлат дар замони истиқлолият садҳо нафар кормандони милитсия бо манзили истиқоматӣ таъмин карда шуданд. аз ҷумла дар соли 2014 бинои истиқоматии 9 ошёна барои кормандони милитсия воқеъ дар кӯчаи соҳилии шаҳри Душанбе бунёд гардида аз ҷониби роҳбари давлат ба кормандони милитсия тақдим карда шуд. манзилҳои истиқоматӣ бо тарҳи замонавӣ бунёд гардида ҳамаи шароитҳои пешбурди рӯзгор муҳайё карда шудааст. ҳамзамон дар соли 2014 сарвари давлат дар ифтитоҳи бинои дастаи таъиноти махсуси милитсияи вилояти Хатон иштирок намуданд. бинои мазкур аз 2 ошӯна бо таххона иборат буда барои пешбурди фаъолият ҳама шароитҳои зарурӣ муҳайё карда шудааст. инчунин барои истироҳат ва фароғати кормандони дастаи таъиноти махсуси милитсия ҳуҷраи истироҳатӣ бо рахти хобҳои замонавӣ таъмин гардидааст. соли 2015 аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои хуштарҳи замонавии 2 ошӯна барои курсантони коллеҷи милитсияи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Кӯлоб мавриди истифода қарор дода шуд ки ин шаҳодати таваҷҷӯҳи сарвари давлат нисбати пешрафти соҳаи таълиму тарбия, боло бурдани малакаи касбӣ ва аз худ намудани донишу маърифат дар миёни кормандони мақомоти корҳои дохилӣ мебошад. лозим ба ёдоварист ки бо дар назардошти зиёд будани сафи хоҳишмандон барои таҳсил дар ин муассисаи таълимӣ хобгоҳи мазкур барои 400 нафар пешбинӣ гардида дар он тамоми шароиту имкониятҳои лозимӣ муҳайё карда шудааст. зимни шиносоӣ бо шароиту имкониятҳои фароҳамоварда сарвари давлат ба сатҳу сифати корҳои сохтумонӣ баҳои баланд дода ҳангоми суханронӣ ва суҳбат бо устодону курсантони ин муассисаи таълимӣ таъкид намуданд ки баъди ин қадар шароити хубу замонавиро омода намудан вазифаи ҳар яки шумо танҳо хондану ҳунар омӯхтан ва нозукиҳои фаъолияти кормандони мақомоти корҳои дохилиро аз худ кардан аст то дар оянда шумо фарзанди содиқи ин сарзамин барои ҳифзи марзу бум таъмини суботу оромӣ ва боло бурдани обрӯи давлату миллат содиқона хизмат намоед. бо иштироки сарвари давлат дар соли 2015 маркази таълимии машқот дар шароити кӯҳсор дар мавзеи марғоби дараи ромити шаҳри ваҳдат мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. машқгоҳи марғоб барои гузарондани амалиётҳои тактикӣ дар шароити кӯҳсор ба кормандони дастау ротаҳои махсуси вазорати корҳои дохилӣ мувофиқ буда кормандони мақомоти корҳои дохилӣ аз он самаронок истифода менамоянд. мавзеи мазкур бо ташаббуси роҳбари давлат ба таваззуни вазорати корҳои дохилӣ гузаронда шуда бо маблағгузориҳои ҳукумати мамлакат бо сатҳу сифати баланд бунёд гардидааст. аз бунёди чунин машқҳо ва бо сифати баланд анҷом додани корҳои сохтумонӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори қаноат карда ба роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ дастур доданд ки дар оянда бунёд кардани чунин машқгоҳҳо ва марказҳои таълимиро барои кормандони милитсия равнақ диҳанд. моҳи октябри соли 2015 бо иштироки роҳбари давлат дар як мавзеи хушбоду ҳаво дар ноҳияи шаҳристони вилояти Суғд маркази таълимии фароғатӣ мавриди баҳрабардории кормандони вазорати корҳои дохилӣ қарор дода шуд. дар ин мавзеъ ки қаблан макони нообод буд бо ҷалби мутахассисони раёсати сохтумони асосии вазорати корҳои дохилӣ бунёд гардида барои 500 нафар дар як маврид шароити машғулият ва фароғату табобат муҳайё карда шуда имрӯз ҳамчун маркази таълимии фароғатӣ фаъолият дорад. мавриди зикр аст ки дар маркази мазкур синфхонаҳои машғулиятӣ, хобгоҳ, ҳамом, ошхона, табобатгоҳ, майдони волейболу футбол, толори варзишӣ, амфитеатри тобистона бунёд карда шуда барои доир кардани машғулиятҳои тактикӣ ва ба истироҳат фаро гирифтани кормандони милитсия макони мувофиқ аст.
дар соли 2015 инчунин иншооти қисми низомии 3501 раёсати қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд ва ротаи алоҳидаи қисми низомии 3503 раёсати қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри бохтари вилояти хатлон аз таъмири капиталӣ бароварда шуда барои хизматбарии сарбозон бо беҳтарин шароитҳои хизмат ва истиқомат мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар соли 2016 бо дастгирӣ ва ғамхории ҷаноби олӣ баҳри беҳдошти шароити хизматии кормандони мақомоти корҳои дохилӣ шумораи зиёди такягоҳ ва марказҳои хизматрасонии милитсия дар пойтахт ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ таъмир ва аз нав сохта шуда ба истифода дода шуданд. таъмин намудани кормандони вазорати корҳои дохилӣ бо манзили истиқоматӣ яке аз иқдомҳои инсондӯстонаи пешвои миллат аст, ки дар ин замина кормандони эҳтиёҷманд бо хонаҳои истиқоматӣ таъмин мегарданд. дар соли 2016 дар кӯчаи раҳмон набиеви шаҳри душанбе барои кормандони вазорати корҳои дохилӣ бинои 5 ошона бунёд гардида аз ҷониби сарвари давлат мавриди истифода қарор дода шуд. ҷаноби олӣ дар вазъияти тантанавӣ ба кормандони милитсия калидҳои хонаҳои истиқоматиро тақдим намуданд. изҳор гардид, ки чунин иқдоми ғамхоронаи роҳбари давлат ҳар як корманди вазорати корҳои дохилиро водор месозад то ин ки бо масъулияти баланд вазифаҳои хизматии хешро софдилона иҷро намоянд. ҳамзамон худи ҳамон сол бинои шуъбаи мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти хатлон бо тарҳи замонавӣ муҷаҳҳаз бо шароитҳои хуби хизматбарӣ сохта ба истифода дода шуд. дар маросими ифтитоҳи бинои мазкур пешвои миллат иштирок намуда ба сифати корҳои анҷомдода баҳои баланд доданд. дар ноҳияи нуробод бинои нави шуъбаи хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ бо тарҳи хубу замонавӣ сохта шуда аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мавриди истифода қарор гирифт. бинои мазкур аз 2 ошона иборат буда дорои шароити мусоид барои фаъолияти хизматӣ мебошад. корҳои лоиҳакашӣ дар шуъбаи хадамоти давлатии оташнишонӣ соли 2008 оғоз гардида буд. бинои мазкур бо маблағи 1 млн 850 000 сомонӣ сохта шудааст. дар шуъбаи мазкур ҷиҳати пешбурди кор 30 нафар фаъолият доранд. мавриди зикр аст, ки шуъбаи хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи нуробод бо воситаҳои махсуси оташхомӯшкунӣ, таҷҳизот барои кашонидани дуд аз дохили бино ва таҳхона, асбобҳо барои гузарондани наҷотдиҳӣ ҳангоми садама, либоси махсус барои хомӯш кардани сӯхторҳои ҳарораташон баланд ва дигар намуд таҷҳизотҳои муосир муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ҳамчунин аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба кормандони шуъбаи мазкур автомошинаи замонавии оташнишонӣ тақдим карда шуд. худи ҳамон сол зимни сафари кории сарвари давлат дар ноҳияи рашт ба фаъолияти осоишгоҳи вазорати корҳои дохилӣ расман оғоз бахшиданд. биноҳои осоишгоҳи мазкур бо маблағи 3,5 млн сомонӣ бунёд гардида дар онҳо барои истироҳат ва барқарор намудани саломатии кормандони ҳифзи ҳуқуқ ва фарзандони онҳо шароитҳои мусоиди хизматбарӣ фароҳам оварда шудааст. президенти мамлакат эмомалӣ раҳмон бо шароити хизматрасонии осоишгоҳ шинос шуда ба иҷрои корҳои анҷомдода баҳои баланд доданд. лозим ба ёдоварист, ки осоишгоҳ дар як мавзеи зебо ва хушбоду ҳавои ноҳияи рашт бунёд карда шуда аз 17 бинои алоҳида иборат мебошад ва макони хуби истироҳату тавонбахши кормандони ҳифзи ҳуқуқ қарор дорад. дар биноҳои алоҳидаи осоишгоҳ шароити мусоиди истироҳат фароҳам буда барои калонсолону кӯдакон ҳуҷраҳои махсус бунёд карда шудааст. осоишгоҳ дорои ошхона барои 65 нафар, майдони хурди футбол, волейбол, ҳавзи оббозӣ ва майдончаи бозии кӯдакона мебошад. ҳамчунин дар соли 2016 сохтмони бинои нави шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри кӯлоб оғоз гардид, ки дар он пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон иштирок намуда ба он санги асос гузоштаанд. соли 2017 низ вазорати корҳои дохилӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. мавриди баҳрабардорӣ қарор додани бинои маъмурию таълимӣ ва иншооти академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон саҳифаи наве дар таърихи милитсияи тоҷик боз кард. ба сохтмони маҷмӯаи академияи вазорати корҳои дохилӣ сарвари давлат 20 июни соли 2014 санги асос гузошта барои бо сатҳу сифати олӣ анҷом додани корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот масъулони соҳаро вазифадор намуда буданд.
бинои таълимии академияи вазорати корҳои дохилӣ аз се қисмати А, Б ва В ҳампайваст бо таххона, бомпӯшҳои ҳамвор ва шервонӣ иборат буда, дорои 8 ошёна мебошад ва масоҳати умумии бино 18481 метри квадратиро ташкил медиҳад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сатҳу сифати корҳои сохтмонӣ дар иншооти навбунёд баҳои баланд дода, барои истифодаи самараноки имконияту иқтидорҳои таълимию омӯзишӣ ва тайёр намудани мутахассисони варзидаи соҳа ба роҳбарияти вазорату идораҳои дахлдор ва дигар масъулони соҳа дастуру супоришҳои мушаххас доданд. соли 2017 дар рӯзи таҷлил аз ҷашни ваҳдати миллӣ аз ҷониби пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ваҳдат мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. бино бо маблағи умумии 8 млн 970 000 сомонӣ бо ҷалби 60 нафар сохтмончии маҳаллӣ давоми 3 сол бунёд ёфтааст. иншооти зикргарда аз се ошёна ва таххона иборат буда, дар он толори маҷлисгоҳ барои беш аз 100 ҷойи нишаст, ошхона, толори машқ, 50 ҳуҷраи корӣ, мошинсаро барои нигоҳдорӣ, 4 техника ва биноҳои ёрирасон, таваққуфгоҳ барои 18 автомашина ҷой гирифтааст. корҳои сохтмонӣ дар бинои нави раёсати кофткои ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ ки моҳи ноябри соли 2016 дар кӯчаи Фотеҳ Ниёзии шаҳри Душанбе оғоз гардида буд, 6 ноябри соли 2017 дар доираи таҷлил аз 23-мин солгарди қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки пешвои миллат мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. бинои мазкур аз ҷониби ширкати сохтмонии ватанӣ дар асоси лоиҳаи таррезишуда бо сатҳу сифати баланд сохта ба истифода дода шудааст ва ҳамзамон тамоми утоқҳои кории раёсат бо мебел, технологияи муосир ва дигар дастгоҳу таҷҳизоти соҳавӣ муҷаҳҳаз гардидааст. бинои нави раёсати кофткои ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ ки аз 5 ошёна иборат аст, дорои 60 утоқи корӣ буда, дар ин ҷо барои фаъолияти ҳамаҷонибаи кормандон тамоми шароити зарурӣ фароҳам мебошад. бунёди бинои нави раёсати кофткои ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ низ идомаи мантиқии дастгириҳои давлату ҳукумат, хусусан президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба кормандони соҳа мебошад ки барои таъмини амнияту субот дар мамлакат равона гардидааст. дар ҳадафи сиёсати ободкорию созандагии президенти мамлакат дар арафаи иди касбии кормандони милисия ки ҳамасола 10 ноябр таҷлил мешавад, дар ноҳияи Шаҳринав бинои нави шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ мавриди истифода қарор гирифт. ҳамзамон дар доираи сафари кории пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти Суғд, вазири корҳои дохилӣ бинои нави шуъбачаи хадамоти давлатии муҳофизат дар ноҳияи Спитаминро мавриди истифода қарор дод. бинои нав ва иншоотҳои иловагӣ дар шафати бинои асосии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дуд дар ноҳияи Фирдавсӣ низ дар давоми соли 2017 бо иштироки вазири корҳои дохилӣ ба истифода дода шуд. дар соли 2018 низ пешвои муаззами миллат бо ташрифи хеш ба ҷузъу таомҳои мақомоти корҳои дохилӣ ба кормандони милисия илҳоми тоза бахшиданд. дар доираи сафари корӣ ба вилояти Хаттон санаи 1 июли соли равон, сарвари давлат дар ҷамоати деҳоти коризи ноҳияи Данғара ба бунёди муассисаи давлатии таълимии коллеҷи оташнишонии техникии вазорати корҳои дохилӣ санги асос гузоштанд. таъсис додани коллеҷи мазкур аз таваҷҷӯҳи хосаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати тайёр намудани кадрҳои баландихтисоси соҳавӣ дарак медиҳад. санаи 12 сентябри соли 2018 дар маркази шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо иштироки пешвои миллат, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои ротаи алоҳидаи қисми ҳарбии қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. баъди ифтитоҳи иншоот сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо шароити муосири хизмат ва будубоши хизматчиёни ҳарбӣ шинос шуданд. бинои ротаи алоҳидаи қисми ҳарбии қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ аз синфхона ва 120 ҷойи нишаст, хобгоҳи сарбозон бо 300 ҷой, ошхона бо 150 ҷой, хонаи дидорбинии сарбозон бо хешовандон, ҳамом, толору майдончаҳои муосири варзишӣ ва ҳуҷраҳои корию хизматӣ иборат мебошад. ҳамаи ҳуҷраҳо ва толорҳои иншооти нав бо тамоми таҷҳизот, мизу курсӣ ва дигар ашёҳои барои хизмати сарбозон зарурӣ муҷаҳҳаз карда шудааст. президенти мамлакат бо қаноатмандию ифтихор иброз доштанд ки кулли кормандони мақомоти корҳои дохилӣ, афсарону прапорщикҳо ва сержантҳову сарбозони қушунҳои дохилӣ ҳамчун сохтори низомии вазорати корҳои дохилӣ аз рӯзҳои аввали истиқлолият ва ташкилёбии ин нави қушунҳо дар муҳофизати тартиботи ҷамъиятӣ, таъмини амнияти шаҳрвандон, ҳифзи иншооти махсусан
خصوصاً مهم مبارزه بر ضد تروریسم، اکستریمیسم، قاچاق مواد مخدر و جنایت‌های متشکل فراملی اشتراک در برطرف نمودن عاقبت‌های حادثه‌های ناخوش و دیگر حالت‌های فوق‌العاده سهم پرارزش و وطن‌دوستانه گذاشتند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با اطمینان ابراز داشتند که فرزندان صادق و شجاع من بعد نیز دانش و ملکه و تجربه کسبی خود را برای سربلندانه اجرا نمودن قرض فرزندی خود در نزد خلق و وطن سفربر می‌سازند. санаи 9 ноябри соли 2018 сарвари давлат дар пойтахти кишвар бинои нави маъмурии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар вазъияти тантанавии мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои мазкур иборат аз 9 ошёна ва таххона буда бо муосиртарин шароити корӣ ва дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот соли 2016 оғоз ёфта, дар зарфи 2 сол он бо назардошти талаботи муосири меъморӣ ва меъёрҳои ҷории сохтмонӣ бунёд гардид. бинои нави маъмурӣ дорои 118 утоқи корӣ буда бо дастгоҳу таҷҳизоти ҳозиразамон таъмин гардидааст. ҳамчунин барои баландбардоштани малакаи касбии ҳайати шахсӣ дар таххонаи он 4 синфхонаи машғулиятҳои хизматӣ омода гардида бо компютер, тахтаҳои электронӣ ва дигар дастгоҳҳои муосири соҳавӣ таъмин мебошад. дар ин бино 4 раёсати вазорати корҳои дохилӣ кору фаъолият карда истодааст. ҳамчунин барои гузарондани ҷаласаву ҷамъомадҳо иншооти мазкур ба маҷлисгоҳ ки дорои 100 ҷойи нишаст аст таъмин буда дар ошёнаи 9 толори хурди конферансӣ бо тамоми шароити муосири корӣ сохта ба истифода дода шудааст. ҳамчунин худи ҳамон рӯз аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри Душанбе нақлиётҳои замонавии хизматӣ тақдим карда шуд. масъулони вазорати корҳои дохилӣ дар навбати худ барои дастгирӣ ва таваҷҷӯҳ нисбат ба фаъолияти мақомот ба роҳбарияти пойтахт миннатдории худро иброз намуданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи айнии ноҳияи Шоҳмансур бинои маркази муқовимат ба терроризм, экстремизм ва сепаратизми вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншоот аз бинои асосӣ, меҳмонхона, майдончаҳои варзишӣ ва инчунин нуқтаи назорати гузаргоҳӣ иборат мебошад. масоҳати умумии иншоот ба 14351 метри мураббаъ баробар аст. бинои асосии маркази муқовимат ба терроризм, экстремизм ва сепаратизм бо тарҳи муосир мутобиқ ба талаботи имрӯза сохта шуда аз 4 ошёна ва таххона иборат мебошад. бино аз қисми навбатдорӣ, утоқҳои корӣ, таълимӣ, маҷлисгоҳ ва дигар инфрасохтори ёрирасон иборат аст. баробари сохта ба истифода додани маркази мазкур кормандони он бо 9 автомошинаи сабукрав, 1 микроавтобус ва 2 автомошина бо таҷҳизоти махсуси оперативӣ техникӣ ҷиҳозонида шуда таъмин гардиданд. дар доираи сафари кории сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бахшида ба 27-мин солгарди истиқлолияти давлатӣ дар соли 2018 бо иштироки вазири корҳои дохилӣ генерал-полковники милисия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ дар ҷамоати деҳоти Язғуломи ноҳияи Ванҷ толори варзишӣ барои ҷавонону сокинони ин минтақа мавриди истифода қарор дода шуд. дар ин толори варзишӣ ҷавонону наврасон ва ҳавасмандони соҳаи варзиш метавонанд дар намудҳои гуногуни варзиш аз қабили гӯштингирӣ, варзиши сабук ва амсоли ин тамрин намоянд. толори варзишӣ бо харҷи 650 000 сомонӣ бунёд гардида тӯҳфаи арзандаи пешвои миллат ба ҷавонони ҷамоати деҳоти Язғуломи ноҳияи Ванҷ арзёбӣ гардид. ҳамзамон аз ҷониби вазири корҳои дохилӣ ба варзишгарон либосҳои варзишӣ тақдим карда шуд. дар соли 2018 дар қисми ҳарбии 6592 қушунаҳои дохилӣ низ корҳои ободкорию бунёдкорӣ назаррас буда дар ин давра дар қисми ҳарбии мазкур ошхона, ҳамом, сарторошхона ва дигар иншооти хизматию маишӣ бунёд гардида мавриди истифода қарор дода шуданд. ошхонаи мазкур барои 300 нафар пешбинӣ гардида бо шароитҳои мусоид таъмин карда шудааст. барои фаро гирифтани сарбозон ба омӯхтани касбу ҳунар аз қабили сартарошӣ, номпазӣ, челонгарӣ ва дуретгарӣ дар қисми ҳарбии 6592 раёсати қушунаҳои дохилӣ шароит муҳайё гардид, то ин ки аз дигар қисмҳои ҳарбӣ аскарону сарбозон ба ин ҷо омада ба омӯхтани касбу ҳунар машғул шаванд. соли 2019-ро мақомоти корҳои дохилӣ бо дастовардҳои назаррас ҷамъбаст намуд, зеро дар ин сол нисбат ба солҳои дигар асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бештар дар ифтитоҳи бинову иншоотҳои мақомоти корҳои дохилӣ иштирок намуданд. аз ҷумла санаи 6 август пешвои миллат бинои навбунёди дуошёнаи хадамоти оташнишонии ноҳияи Балҷуонро ба истифода доданд. бинои оташнишонии мазкур дар кӯтоҳтарин фурсат бо сатҳу сифати баланд сохта шудааст. дар баробари бунёди иншоот барои фаъолияти дурусти кормандони ин сохтор шароити зарурӣ муҳайё гардидааст.
сарвари давлат ба кормандони ин ниҳод як адад воситаи нақлиёти соҳавӣ тақдим карданд ки бо тамоми таҷҳизоти лозима муҷаҳҳаз аст. зимни сафари корӣ роҳбари давлат ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар қатори якчанд иншоотҳои таъиноти гуногун, инчунин биноҳои маъмурӣ мақомоти корҳои дохилиро бо беҳтарин шароит мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. дар шаҳраки меҳрони ноҳияи Мастчои кӯҳӣ бинои шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ ба истифода дода шуд ки корҳои сохтмонии он соли 2018 оғоз гардида буд. бинои маъмурӣ дуошёна бо тар ва инфрасохтори муосир иборат аст. зикр кардан ба маврид аст ки то ин вақт кормандони милисияи ноҳияи Мастчои кӯҳӣ дар бинои кӯҳнаву фарсуда ва шароити номутобиқи корӣ фаъолият доштанд. бинои шуъбаи мазкур 16 утоқи корӣ ва маҷлисгоҳ барои 100 ҷойи нишаст дошта, дар маҷмӯъ дорои шароити хуби корӣ мебошад. мавриди қайд аст ки бинои мазкур бо системаи ягонаи гармидиҳӣ тавассути ангишт пайваст карда шудааст. ҳамчунин дар ин рӯз бо иштироки пешвои миллат бинои тозабунёди қисми мустақили дуошёнаи хадамоти оташнишонии ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ ба истифода дода шуд. бинои оташнишонӣ дар як муддати кӯтоҳ бо сатҳу сифати баланд сохта шудааст. баробари бунёди иншоот барои фаъолияти дурдасти кормандони ин сохтор шароити зарурӣ муҳайё гардид. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кормандони ин ниҳод 2 адад воситаи нақлиёти хизматӣ тақдим намуданд ки бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз аст. кормандони хадамоти оташнишонӣ барои таъмини шароити муосири фаъолият ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипос намуданд. бинои бозрасии давлатии автомобилӣ ва хадамоти шиносномавӣ ба қайдгирии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд тӯҳфаи дигари арзанда дар арафаи ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд арзёбӣ гардид. президенти мамлакат дар шаҳри Хуҷанд бинои шуъбачаи бозрасии давлатии автомобилиро бо тарҳи хос ва намои зебо ки дар масоҳати 10 000 метри мураббаъ бунёд гардидааст, бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ ба истифода доданд. дар ошонаи якуми бинои нав 7 ҳуҷраи корӣ, дар ошонаи дуюми он 5, дар ошонаи сеюм 3 утоқи корӣ, толори маҷлис ва хобгоҳ ҷойгир мебошад. пешвои миллат ба кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 4 адад автомашинаи хизматӣ тақдим карданд. бинои хадамоти шиносномавӣ ба қайдгирии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд аз 2 ошёна ва таххона иборат буда, дар қабати якум 7 ҳуҷраи корӣ, дар ошонаи дуюм 5 утоқи корӣ мавҷуд аст. ҳамчунин ин бинои маъмурӣ дорои толори маҷлис бо 35 ҷойи нишаст ва таваққуфгоҳ мебошад. 20 сентябри соли 2019 дар ноҳияи Файзобод бинои нави шуъбаи хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ бо тарҳи хубу замонавӣ сохта шуда, аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди истифода қарор гирифт. бинои мазкур аз 2 ошона иборат буда, дорои шароити мусоид барои фаъолияти хизматӣ мебошад. ҳангоми шиносоӣ бо шароитҳои хизматӣ сарвари давлат ба ҳайати шахсӣ барои ҳамавақт дар ҳолати омодабош қарор доштан ва беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ дастуру супоришҳо доданд. бо дастгирии асосиёр сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар ноҳияи Файзобод дидбонгоҳи алоҳида бо тамоми шароитҳои муҷаҳҳаз гардонида барои ҳайати шахсӣ, ҳайати нозирон ва техникаву таҷҳизотҳои ҳозиразамон таъмин карда шудааст ки дар хомӯш намудани сӯхторҳо ин таҷҳизотҳо ва техникаҳо бениҳоят муҳим ҳисобида мешаванд. 22 ноябри соли 2019 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пойтахти мамлакат бинои дастаи махсуси зудамали раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистонро мавриди истифода қарор доданд. иншооти навбунёд бо дар назардошти талаботи муосири меъморӣ бунёд ёфта, дар он утоқҳои корӣ, маҷлисгоҳҳо, хобгоҳҳо ва синфхонаҳои таълимӣ ҷой дода шудааст. дар дохили бино мутобиқ ба талаботҳои муосир ва меъёрҳои хизматӣ шароити мусоиди корӣ фароҳам оварда шуда, қисми навбатдорӣ даста бо дастгоҳҳои муосири мухобиротиву хатҳои махсуси алоқа таъмин мебошад. утоқҳои кории кормандон бо мизу курсӣ ва дигар дастгоҳҳои корӣ таъмин буда, барои навбатдории шабонарӯзӣ утоқҳои алоҳида пешбинӣ гардидааст. дар ҳамин ҷо ҳамчунин 2 ошхонаи замонавӣ бо муосиртарин шароит сохта шуда, яке аз онҳо дар фазои кушод дар фасли тобистон барои ҳайати шахсӣ хизматрасонӣ хоҳад кард. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба дастаи махсуси зудамали раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ 4 адад нақлиёти корӣ тақдим намуданд ки барои фаъолияти босамари кормандони ин ниҳод кӯмаки амалӣ хоҳад намуд. ҳамчунин дар ин рӯз пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Синои пойтахт корхонаи дузандагии раёсати таъминоти моддӣ, техникӣ ва низомии вазорати корҳои дохилиро ифтитоҳ намуданд.
бинои нав бо дар назардошти таъмин кардани кормандони вазорати корҳои дохилӣ бо либоси низомӣ аз ҳисоби истеҳсолкунандагони ватанӣ сохта шуда, он аз 4 ошёна ва таххона иборат аст. корхонаи дузандагӣ дорои 250 мошинаи нави дузандагӣ буда, наздики 300 нафар занону духтарони хонашин бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин шуданд. корхонаи дузандагии раёсати таъминоти моддӣ, техникӣ ва низомии вазорати корҳои дохилӣ ба истиқболи ҷашни умуммиллии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сохта шудааст. 22 ноябри соли 2019 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бинои нави факултаи фаъолияти фаврии ҷустуҷӯи Академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистонро мавриди истифода қарор доданд. бинои нави факултаи фаъолияти фаврии ҷустуҷӯи Академияи вазорати корҳои дохилӣ аз 5 ошёна ва таххона иборат буда, дар он 15 синфхона бо 600 ҷой, толори лексионӣ, китобхона, бойгонӣ, 16 ҳуҷраи корӣ барои омӯзгорон, синфхонаҳои шоҳмотбозӣ, лингафонӣ барои омӯзиши забонҳои русӣ, англисӣ, чинӣ, толори диссертатсионӣ ва 2 толори маҷлис бо 460 ҷой барои курсантони академия пешбинӣ гардидааст. корҳои сохтмонӣ аз тарафи корхонаи давлатӣ сохтмону васлкунии рақами 2 назди раёсати сохтмони асосии вазорати корҳои дохилӣ ба анҷом расидааст. бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таълиму тарбия ва соҳиби касбу ҳунар гардидани насли наврас ва ҷавонон пайваста ғамхорӣ зоҳир карда шуда, дар ин радиф муассисаҳои таълимии замонавӣ бо тамоми шароиту таҷҳизоти зарурӣ бунёд мегардад. дар соли 2019 дар шаҳри Кӯлоб бинои нави таълимии коллеҷи милитсия мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. бинои нави таълимии коллеҷи милитсия аз 4 ошёна бо таххона иборат буда, мутобиқи талаботи замони муосир сохта шуда, бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз мебошад. ҳамчунин дорои ошхона, китобхона, синфхонаҳо, утоқҳои корӣ ва толори маҷлисӣ мебошад. соли 2020 новобаста аз он ки бемории сироятии коронавирус кулли ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш андохт ва ба иқтисоди ҷаҳон таъсири манфии худро расонид, вале ба ин нигоҳ накарда вазорати корҳои дохилӣ бо дастгирии бевоситаи пешвои муаззами миллат корҳои сохтмонӣ ва бунёдкорӣ бо маром идома дошт. 10 июли соли 2020 сарвари давлат бинои хадамоти давлатии муҳофизаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистонро баъди таъмиру навсозӣ пурра мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти мазкур дар кӯчаи Неъмат Қарабои шаҳри Душанбе ҷойгир буда, масоҳати умумии он беш аз 2 гектарро дар бар мегирад. мавриди зикр аст ки бино вайрону валангор ва солҳои зиёд бекор хобида буд. ҳамакнун мутобиқ ба талаботи замони муосир навсозӣ гардида, дар он барои кормандони хадамоти давлатии муҳофизаи вазорати корҳои дохилӣ шароити мукаммали корӣ фароҳам оварда шуд. бинои 8 ошёна дорои 43 утоқи корӣ ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. атрофи иншоот дар масоҳати 250 метри мураббаъ сафолакпӯш шудааст ва дар ҳавлии бино таваққуфгоҳ барои ҷойгир намудани 20 нақлиёт мавҷуд аст. дохил ва атрофи иншоот тавассути 38 камераи мушоҳидавӣ назорат карда мешавад. мавриди зикри хос аст ки корҳои сохтмонӣ аз тарафи сохтмончини раёсати сохтмони асосии вазорати корҳои дохилӣ ва ҳашари дастаҷамонаи кормандони хадамоти давлатии муҳофиза иҷро гардиданд. дар рафти сохтмон ба сифати масъулияи сохтмонӣ ва иҷрои корҳо аҳамияти аввалиндараҷа зоҳир намуданд ва солҳои зиёд хизмат намудани иншоот ба кормандони соҳа кафолат дода мешавад. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ ва шароити мавҷудаи иншоот баҳои баланд дода, кормандони хадамоти давлатии муҳофизаи вазорати корҳои дохилиро ба истифодаи самараноки имконият ва хизмати содиқона ба халқу ватан ҳидоят намуданд. инчунин 20 августи соли 2020 пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Ванҷ бинои нави 3 ошёнаи шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ин ноҳияро ба истифода доданд. иншооти нав дар доираи дастуру ҳидоятҳои бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти фароҳам сохтани шароити мусоиди корӣ барои кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ин ноҳияи дурдасти мамлакат ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шудааст. дар ҳавлии бинои нав барои 150 нафар ҳайати шахсии шуъбаи корҳои дохилӣ ошхонаи замонавӣ ва дар шафати он майдонча бо масоҳати умумии 600 метри мураббаъ сохта шудааст. дар моҳи сентябри соли 2020 дар доираи сафари корӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар ноҳияи Ховалинг бинои қисми мустақили 55-ми ҳарбикунандашудаи хадамоти давлатии оташнишонӣ оид ба муҳофизати ноҳияи Ховалингро ифтитоҳ намуданд.
иншоот аз ду ошона иборат буда бо тарҳи зебо дар идомаи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шудааст. барои фаъолияти мунтазам ва фаврии кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ дар ноҳияи Ховалинг 3 адад воситаи нақлиёти муосир ва махсус гардондашуда ки ҳар яки он имкони ғунҷоиши то 6 тонна обро доранд дастрас карда шудааст. дар доираи сафари кории пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳамзамон бинои нави шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Роштқалъа бо иштироки вазири корҳои дохилӣ генерал полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ масъулини ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия ва дигар шахсони масъул ифтитоҳ гардид. бояд тазаккур дод ки фармоишгари бинои навсохти шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Роштқалъа раёсати сохтмони асосии вазорати корҳои дохилӣ мебошад. сохтмони бинои мазкур соли 2018 оғоз гардида барои анҷоми бо сифати корҳои бунёдӣ беш аз 60 нафар мутахассисони маҳаллӣ ҷалб гардиданд. бо дар назардошти нисбатан сард будани мавсими сармо дар ин минтақаи дурдасти кӯҳсори мамлакат утоқҳои корӣ ва долонҳои бинои навбунёд бо шабакаҳои мутамаркази гармидиҳӣ муҷаҳҳаз карда шудааст. маорид ба ёдоварист ки кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Роштқалъаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар як бинои кӯҳнае фаъолият мекарданд ки соли 1971 сохта шуда буд ва ҳамагӣ 11 утоқи корӣ дошт. таъкид кардан ба маврид аст ки дар солҳои соҳибистиқлолии кишвар бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати беҳтар намудани шароити кору хизмат, баландбардоштани сатҳи ҳифзи иҷтимоӣ, ҳаяти шахсӣ ва тақвият бахшидани заминаҳои моддию техникии мақомоти корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат тадбирҳои муҳим амалӣ гардида дар ин самт пешравиҳои назаррас ба миён омадааст. дар давоми соли 2021 низ пешвои миллат бо ташриф овардан ба мақомоти милитсия дар ифтитоҳи биноу иншоотҳои мақомоти корҳои дохилӣ иштирок намуданд. 7 апрели соли 2021 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маркази таълимии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд ифтитоҳ карда бо шароити таълим дар ин иншооти нав шинос шуданд. нахуст дар саҳни ҳавлӣ ба сарвари давлат маҳсулоти кишоварзии хоҷагии ёрирасони маркази таълимӣ ва намунаи сару либоси мавсимии кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот муаррифӣ карда шуд. масоати умумии заминҳои ин мавзеъ 4,7 гектарро ташкил дода дар масоати 16 садяк замин 4 гармхонаи парвариши сабзавот, лимӯ ва дар майдони 1 гектар боғи дарахтони зардолу, олуча, олу ва себ бунёд шудааст. маркази таълимӣ ва заминҳои киш дар соҳили баҳри Тоҷик дар як мавзеъи дилфиреб ҷойгир мебошад. дар хоҷагии ёрирасон 10 нафар машғули кор аст. ҳосили ба дастоварда аз хоҷагии ёрирасон барои таъмини кормандони мақомот бо маводи ниёзи аввал равона карда мешавад. баъди шиносоӣ бо дастовардҳои хоҷагидорон ба президенти мамлакат намунаи сару либоси мавсимии кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот ки бо тарҳи миллӣ ва аврупоӣ тайёр карда мешавад муаррифӣ гардид. маркази таълимии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Гулистон аз 4 ошёна, толорҳои машғулиятҳо, ҳуҷраҳои корӣ, 6 ҳуҷраи истироҳатӣ, ошхона ва дар саҳни ҳавлӣ аз майдончаи варзишӣ оид ба футбол иборат мебошад. 9 апрели соли 2021 дар деҳаи ворухи шаҳри Исфара роҳбари давлат бинои шуъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистонро ифтитоҳ намуданд. бино аз таххона ва 3 ошона иборат буда дорои утоқҳои корӣ, хобгоҳ барои 200 нафар, утоқи тиббӣ, толори маҷлис ва китобхона мебошад. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки дар китобхонаи иншоот 4000 нусха адабиёти илмӣ соҳавӣ ва баддеӣ мавҷуд аст. китобхона дорои толори хониш низ ҳаст ва барои кормандон шароити хуби мутолиа фароҳам мебошад. маҷлисгоҳ ва синфхонаи таълимии иншоот барои 100 нафар пешбинӣ шуда дар он лавҳаи овезаҳои дастурамали кормандони сохторҳои қудратӣ инчунин технологияи ҷадид барои гузарондани ҷаласаҳои корӣ ва дарс васлу насб карда шудааст. дар таххонаи бино толори тамрин ва обу тоби бадан ташкил карда шудааст ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ имкон доранд бо истифода аз таҷҳизоти замонавии варзишӣ малакаи хешро тақвият бахшанд. ошхона барои 100 нафар дар бинои алоҳида ташкил гардида бо таҷҳизот ва лавозимоти зарурӣ хӯрокпазию хизматрасонӣ муҷаҳҳаз мебошад. дар ин бино ҳамчунин утоқи алоҳидаи нонпазӣ ва амборхона бо яхдони замонавӣ барои нигоҳдории маҳсулоти хӯрокворӣ мавҷуд аст. дар атрофи биноу иншооти мавҷуда 100 бех ниҳоли ороишӣ ҳамешасабз шинонида шуда ҳамчунин барои таъмини фароғати кормандон суҳбаткарда ташкил гардидааст.
12 июни соли 2021 дар шаҳри хуҷанд сарвари давлат бинои маъмурии хадамоти давлатӣ муҳофизаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои мазкур ба истиқболи сазовари 30-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқ ба талаботи замони муосир аз ҳисоби маблағҳои хизматрасонии хадамоти давлатии муҳофизат дар вилояти Суғд бунёд гардида барои кормандон шароити мусоиди фаъолият фароҳам оварда шуд. бинои нав аз 5 ошёна ва таххона иборат буда дорои 55 утоқи корӣ барои кормандони хадамот аз ҷумла ҳайати роҳбарикунанда, афсарони шуъбаҳои назоратӣ ташкилӣ, банақшагирӣ иқтисодӣ, кор бо ҳайати шахсӣ ва корҳои ташкилӣ воҳидӣ ва хизмат, роҳбаладӣ, шуъбаи воситаҳои техникию муҳандисӣ ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. маҷлисгоҳи хадамоти давлатии муҳофизат дар вилояти Суғд 140 ҷои нишаст дорад ва дорои ҳама гуна воситаҳои техникӣ аз қабили монитор, дастгоҳҳои тақвияти овоз ва таҷҳизот барои гузарондани видеоконференсҳо мебошад, ки шароиту имконоти муҳайё гардида дар пешбурду кори фаъолияти кормандони ин сохтори низомӣ нақши босазо дорад. ҳамзамон ҷиҳати сарсабзу хуррам намудани муҳити атроф дар ҳавлии бинои маъмурии хадамоти давлатии муҳофизат дар вилояти Суғд беш аз 100 ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ шинонида шудааст. дар моҳи октябри соли 2021 дар шаҳри Кӯлоб пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои дастаи таъиноти махсуси вазорати корҳои дохилиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншоот бо назардошти талаботи кории мақомоти мазкур бунёд гардида аз 3 ошёна иборат мебошад. бино дорои ҳуҷраҳои барҳавои корӣ, нуқтаҳои алоҳидаи алоқа, амборҳои нигоҳдорӣ, маводу лавозимоти махсус мебошад. дохили бинои дастаи таъиноти махсус бо сифати баланд бунёд гардида дар 2 ошёнаи он хобгоҳ барои гурӯҳҳои зудамал бунёд ёфтааст. хобгоҳ бо катҳои хоби бороҳат, мизу курсӣ ва ҷевон муҷаҳҳаз буда барои истироҳати кормандон имконияти мусоид фароҳам оварда шудааст. ҳамчунин дар ҳудуди иншоот толори варзишӣ ҷойгир мебошад, ки бо тамоми асбобҳои зарурӣ муҷаҳҳаз буда барои кормандон шароити хуби обу тоби бадан муҳайё карда шудааст. ҳамзамон бинои дастаи таъиноти махсус дар шаҳри Кӯлоб бо ошхонаи замонавӣ таъмин мебошад. иншооти мазкур дар идомаи тадбирҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати беҳсозии шароити хизматии кормандони мақомоти қудратӣ бунёд ёфтааст. миннатдории худро ба пешвои миллат ва асосгоҳи сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз номи худам ва аз номи ҳайати шахсӣ миннатдории худро изҳор менамоям, ки барои мо чунин шароит фароҳам овардаанд. дар бинои нав ҳама шароитҳо муҳайё гардидааст. ҳайати шахсӣ пайваста ба машқу тамринҳо машғул мебошанд. 21 октябри соли 2021 пешвои муаззами миллат дар деҳоти Коризи ноҳияи Данғара муассисаи давлатии таълимии коллеҷи оташнишонии техникии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба истифода супориданд. иншооти калони таълимӣ дар доираи тантанаҳои ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар масоҳати умумии 2,8 гектар бо тарҳи хеле зебо ва ҷавобгӯ ба талаботи замон бунёд гардидааст. муассисаи давлатии таълимии коллеҷи оташнишонии техникии вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Данғара ба қабули 760 нафар донишҷӯ пешбинӣ шудааст. бинои мазкур аз 6 ошёна, 39 синфхонаи барҳавои техникӣ ва электронӣ муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти лавозимоти муосири дарсӣ, китобхонаи электронӣ бо теъдоди зиёди адабиёти илмӣ, бадеӣ ва китобҳои тозанашри соҳавӣ, истгоҳи нақлиёти қисми оташнишонӣ, 25 ҳуҷраи корӣ, хобгоҳ барои омӯзгорону курсантон, толори варзишӣ, маҷлисгоҳи васеъ барои баргузор намудани ҳамоишу чорабиниҳои сатҳи ноҳиявӣ ва ҷумҳуриявӣ, ошхона, нуқтаи тиббӣ, таваққуфгоҳ, мавзеи кушода барои гузарондани машқҳои тактикӣ, бозиҳои футболи хурд, баскетбол, волейбол ва машқи гимнастикӣ иборат мебошад. ман муаллимаи калони кафедраи фанҳои дақиқ ва забонҳои муассисаи давлатии таълимии коллеҷи оташнишонии техникии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон Фозилова Шаҳноза ҳастам. дар ин бинои наву замонавӣ, ки бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, чунин як бинои наву замонавӣ бо шароитҳои муосири замон ба мо ҳадия гардидааст, миннатдории хешро баён менамоям. дар ин ҷо ҳамаи таҷҳизотҳо барои курсантон ва шунавандагоне ки дар ин даргоҳи илму маърифат таҳсил мекунанд таъсис дода шудааст ва мо омӯзгорон шукрона аз он мекунем, ки чунин як сарвари оқилу доно дорем ва ба тамоми шароитҳои муосир муҳайё ҳастем ва чунин курсантони болаёқатро барои ояндаи Тоҷикистон тарбия менамоем. коллеҷи оташнишонии техникӣ дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон аввалин таълимгоҳи махсуси давлатӣ дар самти омода намудани мутахассисони соҳаи бехатарӣ аз сӯхтор ва
тайёр кардани кадрҳои соҳаи энергетика дар иншооти хоҷагии халқ ва нерӯгоҳҳои барқии обии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб мебошад. дар коллеҷи номурда мутахассисони соҳаи хадамоти давлатӣ оташонӣ омода карда мешаванд. чунин як синфхонаҳои тахассусие ки бевосита ба курсантони мо тааллуқ дорад ва мо бо тамоми таҷҳизотҳо бо тамоми айянотҳо таъмин карда шудааст. ман шунавандаи коллеҷи оташнишонии техникии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон Мирзо Ализода Сабрина ҳастам. миннатпазирии самимонаи хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки чунин муассисаи таълимӣ ки дорои шароити муосир мебошад барои мо ҷавонон фароҳам овардааст. ҷавобан ба ин ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат мо ҷавонон ваъда медиҳем ки мутахассисони хуби соҳаи оташнишонӣ мешавем ва ба халқу давлат содиқона хизмат мекунем. дар шафати муассисаи давлатии таълимии коллеҷи оташнишонии техникӣ бинои хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Данғара сохта шудааст ки дорои шароити арзандаи кору хизматрасонӣ мебошад. бинои мазкур аз 5 ошона иборат буда 15 ҳуҷраи корӣ дорад. инчунин дар ин бинои хуштарҳу замонавӣ хобгоҳ барои 100 нафар ҳайати шахсии қисми оташнишонии ноҳия сохта шудааст. минбаъд кормандони хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Данғара бо истифода аз шароити баланди фароҳам гардида фаъолияти худро ба роҳ монда барои пешгирӣ аз ҳодисаҳои сӯхтор дар бинову иншооти таъиноти гуногун фаъолияти назаррас хоҳанд кард. ҳамчунин дар маҳаллаи 15-уми деҳоти корези ноҳияи Данғара бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ бинои шӯъбаи хадамоти муҳофизаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби сарвари давлат ба истифода дода шуд. иншоот аз таххона ва 5 ошона иборат буда дорои 40 ҳуҷраи корӣ барои кормандон аз ҷумла ҳайати роҳбарикунанда, афсарон, шӯъбаи назорати ташкилӣ, техникиву муҳандисӣ, китобхона, маҷлисгоҳ бо 100 ҷои нишаст, амбори сару либос ва дигар лавозимоти низомӣ иборат мебошад. ҳамзамон дар ошонаи 4-уми иншоот 4 ҳуҷра барои меҳмонон ва ошхона ҷойгир карда шудааст. дар назди бинои навбунёд таваққуфгоҳи воситаҳои нақлиёти хизматӣ, майдончаи варзишӣ, ошхона, суҳбаткада ва дигар иншооти ёрирасон бунёд гардид. ба хотири фароҳамсозии имконияти мусоиди кору фаъолият ҳамзамон системаи гармидиҳӣ ки тавассути ангишт фаъолият менамояд насб гардидааст. ҳамчунин атрофи бино ободу зебо ва иншоот чароғон карда шудааст. бунёди иншооти замонавӣ, дастрас намудани технологияи муосир ва фароҳам сохтани дигар шароити зарурӣ дар самти ҷонок намудани фаъолияти ҳайати шахсии шӯъбаи хадамоти муҳофизаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Данғара замина хоҳад гузошт. минадории ҳайати шахсии хадамоти давлатии муҳофизаро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расониданиам ки барои кормандони хадамоти давлатии муҳофиза дар ноҳияи Данғара иншооти боҳашамате ки мавриди ифтитоҳ ва баҳравардорӣ қарор гирифт, имрӯз кормандони хадамоти давлатии муҳофизаи ноҳияи Данғара истифода мебаранд. мо имрӯз соҳиби бинои наву замонавӣ бо тамоми лавозимотҳои корӣ гаштем. дар бинои мазкур барои мо кормандони ҷавон тамоми шароитҳои корӣ фароҳам оварда шуда, кормандони собиқадор ва мутахассисони соҳа ҳамарӯза барои соҳибкасб гаштани мо заҳматҳои зиёд мекашанд. шукрона аз он мекунем ки дар ин ватани соҳибистиқлол зери роҳбари пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кор ва фаъолият менамоем. фармони президенти мамлакат таҳти рақами 1291 аз 30 июни соли 2012 дар бораи тадбирҳои баландбардоштани нақши нозирони минтақавии милитсия дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва тавсеяи ҳамкории онҳо бо аҳолӣ шароити кору хизмат барои нозирони минтақавиро беҳтар гардонида, дар заминаи фармони мазкур шумораи зиёди такягоҳ ва марказҳои хизматрасонии милитсия дар пойтахт ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз нав сохта шуда ба истифода дода шуданд. дар маҷмӯъ дар замони истиқлолияти давлатӣ тамоми биноҳои маъмурии мақомоти корҳои дохилӣ таъмир ва азнавсозӣ гардида барои кормандон шароити хуби хизматбарӣ муҳайё карда шудааст.
дар солҳои мудҳиши ҷанги шаҳрвандӣ дар барқарор кардани сохти конститутсионӣ ва дар муборизаи беамон бурдан алайҳи душманон ва бадхоҳони миллат гурӯҳҳои муташаккили мусаллаҳи ҷинояткор ва террористиву экстремистӣ ҳайати шахсии мақомоти корҳои дохилӣ аз худ маҳорату малакаи баланди касбӣ нишон дода ҷонисорӣ намуданд. дар ин давра дар мубориза бо гурӯҳҳои бадхоҳ ва ташкилотҳои террористиву экстремистӣ зиёда аз 2000 нафар кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ҷони худро фидо намуда беш аз 5000 нафари дигар захмӣ гаштанд. роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурӣ ба оилаҳои кормандони фавтида кӯмак расонида ҷиҳати ғамхорӣ ба ҳайати шахсии мақомот дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ ба 504 нафар манзили истиқоматӣ, зиёда аз 3000 нафар бо қитъаи замин ва 230 нафар бо хобгоҳ таъмин карда шуданд. дар партави сиёсати инсондӯстонаи сарвари давлат роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ба собиқадорон ва пиронсолону эҳтиёҷмандон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, пайваста аз ҳолу аҳвол ва шароити зисту зиндагонии онҳо пайваста бохабар гардида ба онҳо кӯмаки моддию молӣ мерасонанд. дар ин муддат ба собиқадорон, нафақахӯрон, иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ, оилаҳои кормандони дар вақти адои хизмат фавтида, маъюбон, нобиноён ва бепарасторон ба маблағи зиёда аз 10 млн 360 618 сомонӣ кӯмаки моддӣ расонида шудааст. дар заминаи дастгирӣ ва ғамхории роҳбарияти давлат бо ташаббуси роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ, кормандон ва собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ аз хизмати осоишгоҳҳои вазорати корҳои дохилӣ пайваста баҳравар мешаванд. қайд кардан зарур аст ки дар сохтори раёсати тиббӣ маркази осоиши табобатӣ фаъолият менамояд, ки собиқадорони вазорати корҳои дохилӣ, кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ва пайвандони онҳо аз хизматрасонии он васеъ истифода менамоянд. ҳамасола наздики 2000 нафар кормандон ва собиқадорон дар осоишгоҳи Садбарг воқеъ дар дараи Ромити шаҳри Ваҳдат, осоишгоҳ табобатгоҳи Шифо воқеъ дар ноҳияи Ишкошим вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, осоишгоҳи Сипар воқеъ дар шаҳри Гулистони вилояти Суғ ва дармонгоҳ осоишгоҳи вазорати корҳои дохилӣ дар минтақа ва ноҳияи Рашт, ки дорои шароити хуби дармонбахшӣ ва фароғат мебошанд ва истироҳат фаро гирифта мешаванд. маврид ба зикр аст, ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар даврони соҳибистиқлолӣ беш аз 481 нафар кормандони вазорати корҳои дохилӣ ба мукофоти давлатӣ, 78 нафар ба рутбаи олии афсарӣ генерал сарфароз гардонида шуданд. дар вазорати корҳои дохилӣ дар баробари иҷрои вазифаҳои асосии кормандони милитсия, инчунин оиди баргузории чорабиниҳои илмӣ, сиёсӣ, варзишӣ ва фарҳангӣ фароғатӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. бо ташаббуси роҳбарияти вазорат ҳамасола чорабиниву вохӯрӣ, конфронсҳо, мизи мудаввар ва мусобиқаҳои варзишӣ баргузор мегардад. ҳамчунин чорабиниҳои варзишии сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ доир карда шуда, варзишгарони мақомоти корҳои дохилӣ дар он фаъолона иштирок менамоянд. мусобиқаҳои варзишӣ оид ба футболи хурд, куштини миллӣ, вазнбардорӣ, варзиши сабук, бозии шашкаву шоҳмот, мусобиқаи шиноварӣ бо иштироки кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои қудратӣ ва дигар корхонаву идораҳои давлатӣ барои дарёфти ҷоми вазири корҳои дохилӣ ҳамасола баргузор мегардад. дар давраи истиқлолият, варзишгарони шӯрои ҷумҳуриявӣ динамои вазорати корҳои дохилӣ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намуда, бо гирифтани ҷойҳои намоён парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ боло бардоштанд. дар ин давра варзишгарони мақомоти корҳои дохилӣ дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ соҳиби 875 медали тилло, 481 нуқра ва 569 биринҷӣ ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ соҳиби 121 медали тилло, 88 нуқра ва 161 биринҷӣ гардиданд. бо мақсади наздик шудан бо аҳолӣ ва бо арзу шикоятҳои онҳо аз наздик ошно гардидан, роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ пайваста дар байни ҷомеа вохӯрӣ ва суҳбатҳо бо шаҳрвандон доир намуда, арзу шикоят ва муроҷиати шаҳрвандон бевосита аз ҷониби роҳбарият қабул мегардад ва мавриди баррасӣ қарор дода мешавад. ҳамчунин оид ба пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ дар байни ҷавонон, суҳбату мулоқотҳои ошкорои роҳбарияти мақомоти корҳои дохилӣ бо муҳассилин ва устодону маъмурияти донишкадаву донишгоҳҳои олии ҳудуди кишвар баргузор мегардад. дар ин замина бо иштироки кормандони мақомоти милитсия ҷиҳати пешгирии ҷинояткорӣ ва шомил гардидани ҷавонон ба гурӯҳҳо ва ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро дар муассисаҳои миёнаю олии мамлакат конференсия ва семинар-машваратҳо дар мавзӯъҳои гуногун роҳандозӣ карда мешавад. чунин чорабиниву вохӯриҳои судманд ба он хотир роҳандозӣ мегардад, ки сулҳу субот ва оромию осоиштагии сокинони кишвар таъмин гардад. мақомоти милитсия имрӯз дар баробари таъмини тартиботи ҳуқуқӣ, инчунин ҷиҳати пешгирӣ ва мубориза зидди хатарҳои ба ҳаёт ва ҷомеа таҳдидкунанда аз ҷумлаи терроризм, экстремизм, ҷинояткории муташаккили трансмиллӣ, пешгирӣ ва безараргардонии дастаҳои мусаллаҳ,
масъул мебошад. вазифаи асосии кормандони милиса пеш аз ҳама аз он иборат аст ки ҳушёрию зиракии хизматӣ ва сиёсиро аз даст надода софдилонаву поквиҷдонона ба савганду қарзи хизматии худ содиқ ва дар мубориза бо ҷинояткорон ва душманони миллат оштинопазир бошанд. садоқат ба савганди хизматӣ ва масъулият дар назди халқу ватан барои кормандон ва хизматчиёни вазорати корҳои дохилӣ кафолати дар оянда боз ҳам самаранок шудани фаъолияти хизматӣ, афзудани боварии аҳолӣ нисбати милисия ва таъмини бехатарии тартиботи ҷамъиятӣ мегардад. ما چو سربازی وطن با عهد و پیمان صف کشه حامیانی کشورمو تحت فرمان صف کشه کار تشکیل ارتشی ملی ما سرورزی بحر امری پیشوایی تاجیکستان صف کشه وقتی فرمان صف کشه از دل و جان صف کشه وقتی فرمان صف کشه از دل و جان صف کشه جان فدایانه آمدانی با ننگی وطن بحر پاسی خاطری بگذشته یاران صف کشه بحر پاسی خاطری بگذشته یاران صف کشه ارتشی ملی ما از بری حفظی کشور است خط سرحد را حمایت تا بدخشان صف کشه شیرک و اسپیتمن تیمور ملیک عبرت شده بحر رشد و رونقی خاکی نیادان صف کشه شیرک و اسپیتمن تیمور ملیک عبرت شده بحر رشد و رونقی خاکی نیادان صف کشه